салому алайкум подписчикони азизи гиромии қадр, умедворам ки ҳама каса сиҳат сарбаланд хонобод тинҷ ҳастем. Хуш омадед ба канали Бохтар Сити. Подписчикони азиз, тасмим гирифтем яксар ғанаҷинчаи нов зоидаро баҳри шумо навор мекунем. бо диққат тамошо кунед, лайкотона бизанед. касоне ки дар канали Бохтар Сити меҳмонанд, подписатсия кунанд. ҳатман фикр ақидотонро дар комментария бинависед. дастгирии шумо пешравии кори ман, наворҳои мо баҳри шумо бародарон азиз, лайкотона бизанед. ҳатман наворро то охира тамошо кунед. подписчикони азиз, мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар, собиқ ном Қурғонтепа. рақамҳои телефон бошад 917 38 98 78. дар ин рақамҳо ватсап имо ҳаст. телефони дастӣ 24 соата кор мекунад. мол бародарони азиз, қадрш баланд нест, миёна қадай не ки беҳад моли ғавси бақувватай. иншоалло ки баъд синаву пари хубам дорад. масъалаи биғзиш қарибай бародарони азиз, 7 моҳа биғзай. биғзиш ба дили пурай бародарони азиз ки беҳад гусала калон даст намезанад, синаша хушрӯ кӯй кардааст. ина тамошо кунед подписчикони азиз, синашам синаки хуб дорад, мол беҳад мол стойкаи хуб дорад бародарони азиз. молаки ғавсай, корпуси хуб дорад. иншоалло ки ая хел хароби баланд не анами миёна қадаку бо молчакҳои хуб мешаванд. экономични молам бародарони азиз, барои як хоҷагиро обод мекардаги молам бо как раз пеш ай рамазон чанд моҳ пеш меза ки гусалашам айши мебурад. касе ки дар рамазон ам накунад, иншоалло ки бешир намемонад. баъд изото беширам намеояд бародарони азиз. ами молои майда хел як хелаш бисёр ширдор мебурояд. аввалаш парваргоҳ дар таҷрибаи кори мо дидем. подписчикони азиз, дастгирии шумо пешравии кори мо дастгирӣ кунед. канала рӯзҳои наздик иншоалло бо молои нағз баҳри шумо навор мекунем, пешкаш мегардем. тамошо кунед бо диққат. нархшам нархи дастрасай подписчикони азиз. нархе ки мегзарем бародарон, дар ин нарх доставка дорад, муомила дорад. фақат успед кунед, занг бизанед, харидорӣ кунед. нархи мол бошад 15 000 сомонӣ, муомила дорад, доставка дорад. баъзе бародарон мегӯянд ки қимат нестан бародарон азиз. моли боғаз умуман бозорҳо дар камчинай морам хеле бовар кунем мекоҳем бозор ба бозор. мегӯям моли ноҳияи қимсангир, ноҳияи ҷайҳун, ай мол бозори қимсангир харидорӣ кардем. ай бародарон шинос буданд. хай камтар нами фикр кунед шуморам бародарон азиз ки вақти сӯзони мактаб сар шида, ба хотири мактаб мегӯям муомила дигар илоҷ як донишҷӯ доштаи бародар, ба ҳамон хотири донишҷӯро дохил карданаш сари либос, мақсад шартнома дорам, ба ҳамон хотир ҳамин мол фурӯхтагиям набоша. ба рӯз умед ҳамин мола бордор кардагӣ ки ман мекунем, гов мекунем барои ширхиримоне ки аз сабаби зарурӣ ки нами донишҷӯ бо фарзанд ҳама зарур, тарбияи таълиму тарбияи фарзанд ҳама заруртара бародарони азиз. ба ҳамон хотир ҳамин мола фурӯхтан мо харидорӣ кардем, овардем, баҳри шумо пешкаш кардем. фақат успед кунед, харидорӣ кунед. боз ҳам такрор шавад, мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. рақамҳои телефон 917 38 98 78. дар рақамҳои мо ватсап аст. телефони дастӣ 24 соат кор мекунад. нақша гуфтем гузаштем ки 15 000 сомонӣ муомила дорад, доставка дорад. подписчикони азиз, ина синав пари хубам дорад, мол беҳад чӯчакҳои хушрӯ дорад, халта синаки хубам фовардагиай. ина бародарони азиз, бубинед чӣ хел чӯчакҳои дарози хушрӯ дорад, халтаи синаи хубам дорад. бародарони азиз, то наворҳои оянда худоҳофиз. худованд ёру мададгоратон шад. лайкотона бизанед, дастгиритона фаромӯш накунед. фикр ақидотон дар комментария бинависед. ғарибо ва мусофира парвардигор дар паноҳи исмат чашмгирам бошад. баракат ҳаёти зиндагиро зиёда гардонад. то наворҳои оянда худоҳофиз.